Духтаро ягон бор дидагӣ боша ки пеш апай Обида одам набоша. Бовар кунед, ҳамаи одамо дар ҳамҷо рехтагӣ. Апайҷон, салом алейкум. Чӣ шумо, саломатӣ ҳама хуб? Мо боз омадем ба назди шумо. Шуморо ёд кардем. Меган коллексия нав овардагӣ. Ба номи хидмат ман халат овардам. Цехи мо дар Ташкент тайёр кардагӣ. Ту ховари хушрӯакам бия халати хича бигира барохи. Тамом апайҷон. Духтаракҳои хушрӯм, ҳоз мо коллексияи нави апай Обидаҷона ба шумо нишон метаҳем. Духтаракҳо, ин модел ном дора Обидашоп, ба номи апай хушрӯма Обидашоп. Балхи натурал раҳмат апаҷон. Тамоми рангш ҳаста, оз нишон метам ба шумо. Валвали мо ёр то қадар роҳае валвали мо. Холази Камолҷон, ранги Камолҷон шавад. Хушрӯштем, куҷо меҳна кард мо? Мираби, таком наби. Худо чӣ китоб тем сара пишта би очам намонд. Очам намонда. Ҳар вақт хушрӯ шудаем, ма дугона чӣ мерем хай. Хай духтарош мо би мо дугона рафтем. Духтарако, ин курта ном дорад Фарзонаи Хуршед. Ранги худаш хушрӯ айна. Ина аз пеш бе ранга кошина духтаро я навор мегирем. Духтаракҳои хушрӯма ҳам барои худтона мехаранд, ҳам барои очиҳотона, чунки боз тиҷорат дошта бошанд, оптомда дигар нарха. Ина раҳи дурда бошанд, дастсарфашон мекунем бу. Апай ма дилкушода. Ин киртакҳои моро мепӯши ки зеби маърака бошад, болои купачата мешунанд, поёнда намешинӣ. Духтаракҳои хушрӯм, киртои балхи туркменча, дизайни туркменчагӣ, ай ҳама расцветкош ҳастая? Тош ҳаста размер. Ина расцветкош я боред ай ченамо биге. Духтаракҳои дизайни новинкара бинед, чӣ хел цвет аҷоибот фасон, аям ҳамаи расцветкош ҳастанд. Бинед, дар боло ҳамаш мондагианд. Ин қазия бидай хоҳарҷонӣ, машоалло. И бо ба номи хитай, цехи Обидашо ба номи Софи. Халати ба номи Софи, аями ҳама расцветкош духтаро дар цехи Обидашоп дар Ташкент тайёр мешавад. Нархи 300 сомон, нархи дастрас, натуральный балх то 60 размер. Кадоме мағозаи апай Обидашоп меояд, як тане, ду тане, 10 та харид мекунад. Ишам чӣ мере хоҳарҷон? Раҳмат апаҷон. Хуш омадӣ ҷони ма, барои қадрдонӣ. Ина ина ҳеч як нахарида, дақсанди ёпшия. Хуш омадӣ. Саломат бошӣ ҷони ма. Бо ман интизорам. Илофар хати дуконат Сабринаҷон, хати хоҳарҷон, хати интизорам. Сабрина, касабия. Хуш омадӣ ҷони ма.